Рисолати ватандорӣ аз ноҳияи Файзобод шоми 15 феврал дар телевизиони Баҳористон, ҳамчунин дар сайтҳои ҷавонон нуқта тж ва Бахтиёр Про манзури шумо мегардад. Файз хезад доимо аз хоки Файзободи ман. Дастоварду музаффариятҳои замони соҳибистиқлолӣ дар ин гӯшаи зебои диёр. Раванди корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли ватан. Рушди бомароми самтҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва варзиш дар мадди аввал. Ҳаёти солим ба варзиш вобаста аст. Таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, дастовардҳо назаррасанд. Иштирок ва ғолибияти хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ. Файзобод аз самари истиқлоли ватан боз ҳам зеботар мегардад.